Ассалому алейкум, бародари азиз. Шумо дар канали Таҷик на хайпе қарор дорем. Чӣ гуфтанем бародаро? Нашоти покупка продажаи криптовалютаво баъд чӣ вариантҳо ҳастае ки сум кор кунем, чӣ кор кардам дар кор. Аялам бифаҳмонам. Так, дар ин момент чӣ криптовалютаро мехарем, тамошо кунем. Просто мехарем, не докупация мекунем. Так, чӣ криптовалютаро нигоҳ мекунем. Ба фикри ман шил. Так, шил спотовая торговля. Так, да Binance нестай. Чанд қарафтаге барои мо чӣ кор мекунем? Камтар докупация мекунем. И игровой мемко токене. Так, купить $24. Примерно $12 мехарем. Так, дальше. Qtum или One Inch. Так, лучше One Inch. Так. Такая же история, не очень бародаро. Ва Qtum. Так. Ина бародаро. Так, докупация кем Qtumani. Так, чӣ гуфтанем бародари азиз? Нашоти Notcoin. Баъд аз Notcoin нашоти The Project Now. Так, медроем. Ина Notcoin. мо метавонем ки дар стейкинг битем, метавонем ки сразу обменять кунем. Мода 8 тонн метавонем. Короче, сари 1000 та монета 1 тонн метавонем. Приблизительно агар 10,000 дошта бошем, 10 тонн мешавад. Тонн примерно $7. $70 метавонем кор кунем. И проект бародаро агар ба ёдтон боша, мо залетат кардем барвақт. Чӣ гуфтанем бародаро ки одамое ки дар Байбит бировардан сразу дар листинг фурӯхта натонистанд. Лично ма фурӯхта натонистам. Ошибка дод, ждат кард, часпид. Барои мо вообще нашид савдо кардан. Одамое ки дар Binance буданд, сабаби IAU чӣ фарқият дошт, дар Binance сразу савдо карда тонистанд. Барои мо дар Binance выгодаш чӣ буд ки сразу одамое ки диромаданд о савдо карда тонистанд. Рангина прилайст ки буд, одамо с нархҳоро монданд. Дар чӣ пешакӣ мо ба ёдтон боша, агар диромадем нархҳоро мондем, ана мо одамо якум савдо харид кам, баъд одамои дигарро тонистанд фурӯхта. Так, медроем нигоҳ кунем бачаҳо. Нашоти Котизин диромадем. ҳозир проекта аксия рафтесай. Так, чӣ аксия рафтесай мефаҳмонамтон. нигоҳ кунем бародарам, хеле бозӣ мекунем. Дим проекти дар Notcoin, проекти Тонда дим игровое, да. Токен бояд ба ҳамин наздикиҳо проекта чӣ боша савдо кунанд. Барои ҳамон бисёри одамо кор карданд. Иҷа як хубӣ дорад бародаро. Кадоме ки ози шанс дорен, ина падарка бромагиай. Так, примерно чанд қа мондагиай?
ки буд мешавад. Так. Як рӯзу 5 соати дига мондагии проекта. Кадом метавонед да $10 бидурем бихарен и выгоднее. Да? Одамое ки мисол желание надорад расход кунанд, марҳамат накунед, лезет накунед. И просто пока аксия ҳаста, одамое ки мисол харидани буданд надида, шумо метавонед ки амиқад бихарен и выгоднее. Чӣ гуфтанем бародаро, чиро бихаред, чӣ хел выгоднее кунем. Наҷада ҳаста дар 4000 худаш сайдин мекунад, робота тез добывать мекунад. Да? Ҳозир ман шуморо нишон медиҳам, да баъд бисёр одамон намедонанд ки чӣ хел истифода баранд. Да ҳамин проект ҳост дар пеши дасти ман ки нишонтон десам. Уқа выгодный нестай. Вақте ки дар проект котикот 25 бошад, рыбалка смысл надорад. Рыбалка истифода мебарем то 20-22, когда уровень ҳастай. Да? Баъд вақте ки ай 40 боло ки рафт уровнитон, шумо метавонед ки ҳаминҷа монета метия, баъд чӣ хеле ки дидем чамодан, 4 чамодан яке ябора фурметид дар ин бозӣ. Онаморо харидан смысл ҳаста. Вақте проект чӣ мешавад, вақте котикот уровниш зиёд мешавад. Чӣ хеле ки десед, ман худам ба дастам переводить кардам, уровни котикоро баланд кардам. Так, агар ба шарти ки мо бидуроем, ман шуморо нишон медиҳам, дар телефонам харидагим нишонтон медиҳам. Так, ина телефони нав. Так, даи мо харидагием уже. Не ки ман истифода намебарам рости гап 50 рыбара. Так, упустить. Так, чиликам хай тораҷи қидам. Майли, хай мош дождаться мекунем, ҳамаш мешавад иншолло. Так, дальше чӣ гуфтанем бародаро? Даиҷа ина айма ман намерасмаша. Просто нигоҳ кунед. Худаш ҳама чиза добивать мекунад. Котикора якҷоя мекунад. Да? Уже ман монитора харидам. Дар ин момент 27 левера. Як хубӣ дорад ки дар компютер метавонед истифодаш баред. Шаб ҳам хеле гирён мемонӣ. Мехари ин бота, уровень худаш зиёд мешавад. Так что бародаро, инами автоклики дигаша мехарем. Худаш автоматически сайдинид мекунад. Так, чӣ дора бо? Так, дар проект ҳозир ҳамаш дад мекунем. Бояд проект листинг кунад. Пеши чӣ кардан листинга объявить мекунем. Нигоҳ кунед чӣ хел скрестит мекунад. Да? Мо намерасем. Вақте ки якҷоя котикот топ дидед. Ҳама просто бароям бародаро, кадоме ки шанс дошта бошад, дар инҷа пайдо шуда ки бад метавонист бихарам. Так, ана мирани выгоднее харидан. Чӣ хеле ки дидесен ҳозир, ман уже рафтиса 1 соат дига мондагие. 240 минутида фақат мехари 50 монетаида и выгоднитара, чем друго. Не ки ба компютер бикунед, ба компютер хеле удобнее. Так, дальше чӣ гуфтанем бародаро? Ин проекта залитат кунем. Ссилкаша дар телеграм мепартомад, дар таи видео мепартом. Так, мо мезгарем дар бозии дигарӣ. Бозиро ман нав ишонтон дода будам. Так, кадоме ки дар телеграм ҳастай, телеграм партом рости гап видео вақт нашид. Хамстер. Так, медроем. Нигоҳ кунем бародаро. Да иҷа важни че? Да иҷа важни фақат прокачкае ки кликад. Да? Нигоҳ кунед. Инаҳа. Итаи паётон бошад, ноткоинда проекта буд. Не ки мо ҳеҷ чизро нигоҳ намекунем. Дар иҷа фақат майнинг, майнинг ҳастай. Так, да майнинг дуромадем. Инҳа прокачка мекунем. 3 соат максимальне. Бояд 3 соат пас бидурой. Да? Хеле ки мисол агар бегаҳ бидурой, фақат течени 3 соата ҳисоб мекунад. Барои мо 3 соат зиёд ҳисоб намекунад. Уровня зиёд мекунӣ. Инҷа прибыл дорад соатда. Да? Нигоҳ кунед. Дар 1 соат 1700 монета меёрад. 69 та мехарем. Окупаемость примерно дар рӯза ҳамин 70 чанд ҳазора метамода.
Так, баъд аҳамият дидем бародаро. Ина исни болода. Ина прибыль в час 385 000. Худама се 1 миллион, 2 миллион. Барои аму с одной стороны и выгоднее, бародаро. Так. Дальше чӯ кардем дар кораи медуред. Амиҷаро нигоҳ мекунед. Мехарем да карточкаро. Ина 17 000 да. Ина 15 соата не 14 соата пул обратно пули худам мебурад. Инаҳа. Нигоҳ мекунед. Дар проект фақат намера прокачка мекунед. Инам хеле зораки карточкаро ки мисол соатда бисёртар пул биёрам. Так. Ози дальше мефаҳмонамтон. Так, и брава. Баъд иҷа реферальни ссилка дорам. Асоси 10 000 агар худтон бидуроед 10 000 мешавад. Агар ба шарти ки ссилка хат бидуроед 5 000, баъд 25 000. Так, дальше. Бо чӣ дора бародаро? Нигоҳ кунед. Бисёр одамон намедонанд ки амирани ба наздикӣ бояд листинг кунад. Барои аму старатся кунед. Яхеле одамо уже соатда миллион меёбанд. Барои аму шумо старатся кунед ки ами проектда залитат кунед. Яке ранги ноткоин нури 200-300 $, не ақаллан примерно $100 кор кунем как минимум, и уже ништякай. Мо кнопка намеҷихем бародаро. Чисто барои настроение хеле стресса куштан. Барои аму бидуроед обязательно ссилка хати. Фаҳмондамтон. Ссилка хати обычный 5 000 мегирад, премиум 25 000 мегирад бонус. Так. Ин аҷида ҳастай. Сюда медрои ежедневник награда. Бидрои 10 рӯз подряд 5 миллион мета. Ин ништякай. Ман рости гап вақт надорам, вақт фуромӯш мекунам. Барои аму обязательно бидроем бародаро. Классака дар видео биҷиқен. Так, нашоти проектҳо ҳамаш мешава. Вақти соат дорад. Одамое ки намедонанд чӣ кор кунанд, марҳамат, прибыл ҳастай. Так, нашоти хариду фурӯши криптовалюта дар телеграм канал ҳамаи чи ҳаст, ҳамаи информатсия ҳастай. Як чиро фаромӯш накунед ки чизи асосӣ дар покупкаи мо инами чизи блогия биткоин. Так, чӣ хеле ки дидем нав биткоин нархш хест. Хеле хуб. Так, бародаро, чӣ гуфтанем, я поддержкача, класс, подписаться. Бисёр одамон мисол тамошо мекунанд видеоро, подписаться намекунанд. Обязательно подписаться кунед телеграм-каналда. Дар телеграм-канал мо ягон информатсияи нав кадоме намефаҳмам. Кӯтоҳ кадом мефаҳмонем. Одамое ки кадоме гуфтеса бад нашоти ноткоин ки чира истифода. Баъд як чиз дига баъд набояд мизад. Нигоҳ кунед бародаро. Так, медуроем ки ҷошид. Ана иҷада нигоҳ кунед. Ина тон ҳастай. Бо бари тонда шумо метавонед ки ба нот бихаред. 18 та нот қати шумо метавонед ки бихаред. Кадоме кошелёкаш подпечатка агар тон надорад, метавонад ки нота истифода барад дар ин бозӣ. И ам хизури ҳастай ки так што бародаро шанс ҳастай. Баъд як чизи дига важне бародаро. Ин информатсия мисол барои одамое ки дар чишон бурданд, ба ёдшон боша агар мо NFT кем нота NFT кардем, ана моро метавонем ки дар сайт бидуроед. Дута сайт ман номашона фаромӯш кардам, дидам. Амҷода шуморо
NFT-туна ба ноткоин ба тон переводид мекунанд, метавонанд тон. То есть сжигать мекунанд NFT-ра, тон мекунанд, метавонанд шумо дар кадоме ки нота конвертировать кард NFT-да 10 миллиона, ана мо метавонем ки бидроем. Маро сигаб группа ду группа мекард. Точниш ба ёдам нест. Бачае ки савол дода буданд группада ки чикор кунем ака, ам хеле NFT кардем, дар чӣ мондагӣ одамое ки NFT кардаен бидроен NFT-ётонро сжигат кунанд, тонтон бутан, тонна бухапем. Пока ози тон бояд бихеза листинг агар дар Binance шавад, баъд мо тонно маҳожа мефурӯшам. Худо нигаҳбонтон боша бачаҳо. Классака баҷақена. Обязательно подписаться кунед.